айни ҳол 17 сола мебошам, аммо 17 солагим мехоҳам ки тезтар оила барпо кунам, мақсад аз ҳаром дур бошам. Вақте ки инсон зан мегирад, ҳам чашмаш, ҳам танаш, ҳам полния гуноҳ ақӣ мезана ку. Ба ҳамин хотир мехоҳам ки чемай дигар корҳои ҳарома кардан, чемай нигоҳ кардан ба номаҳрамора хубтараш зан гирам. дуруст. Агна ӯ рӯз як ҳадиса дар Инстаграм як муллои тоҷик набуд, рус буд, чизе буд ки барси гуфт ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам амр кардагия ки ҳар касе ки мисол зан мегирад, худованд ӯро ёрӣ мекунад. Ҳадис гуфт дар описание ҳастане ки описание дада, ҳадис набуд. Ана ҳавая як ҳамқали ҳадис ҳастай. Ман ба хотире ки ман беҳада ҳадис эътиқод дорам дар ҳадис ё дар гуфтаҳои Қуръон, ҳамин чизе ки бига нага ҳамин рост ҳамун кор мекунам. Баъд мефаҳмондед ки агар ман аз падарам хоҳиш кунам ки мисол мара дар синни 18 солагим барвақттар мара оиладор бикунад, ҳамин чиз аз нигоҳи шаръӣ дуруст бошад? 100% дуруст аст, балки кори хуб аст. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам тарғиб карданд ки я маъшара шабаб, эй ҷамоати ҷавоно, ман истатоъа минкумул баъата фалятазавваҷ, касе қудрати хонадорӣ кардан дорад, яъне саломатӣ дорад, хонадор шавад. Он одамо дар он вақтҳам як хайма буд. ҳолиам мана баъзе минтақаҳонда дар хайма ҳам одамо зиндагӣ мекунанд, вале баъзе одамо ин хел нест мегӯяд. Ҳаст охир он одамое ки нест мегӯяд намедонанд. диёрошон гарм аст. Як хайма кардагӣ, дар дохили хайма зиндагӣ мекунанд. Тамом. Яъне ин қадар никоҳу тӯю ин чизҳои вазнин гирифтан дар кор наед. Бибинед вақте ки дар паҳлӯтон ҳамсаратон бошад, бисёр неъмат аст. Аллакай шумо як кас нест, ду кас, хоботон хушрӯ мебарад, ором мегиред. Аллоҳ таоло мегӯяд литаскунӯ илайҳа. Ин фармони ман нест. Ман тарғиб накардиам. Аллоҳ тарғиб кардааст. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам тарғиб кардиам, ман ин расонда ҳисобиам. ва мин оятиҳи, аз аломатҳои ягонагии Аллоҳ, аз аломатҳои қудрати Аллоҳ ин аст ки ан халақа лакум мин анфусикум азваҷа, ин ки аз нафси худатон барои худатон ҷуфт офарид. Асли зан қисми мард аст. Аз қабурғаи чапи ҳазрати одам алайҳиссалоту вассалом Аллоҳ таоло ҳавворо офарид. халақа лакум мин анфусикум азваҷан, ҷуфти худатонро аз худатон офарид. Барои чӣ? литаскунӯ илайҳа, то ин ки дар назди ӯ ором гиред. ва ҷаъала байнакум маваддатан ва раҳма, байни шумо муҳаббат ва раҳмат дод. аз худи модаратон бо ин, худи як наздикатон бо ин ба шумо меҳрубон мешавад. як одами бегона буд, масалан то никоҳа. никоҳ ки шуд, аллакай вай наздиктарин одами шумо дард кунад як ҷотон, вай гирья мекунад. барои ҳамин ду кас бошед, чӣ хуб аст. дар як хонаи қоқ хоб меред, ду кас хоб кунед, чӣ кор кардад? Ду кас таом хӯред, таоми як кас ба ду кас мерасад. бинобар ин хуб аст. хосатан яъне дар ибтидои айёми ҷавонӣ дарҳол зан гирифтан хуб аст, то ин ки одам умрашро зоя намекунад, вақташро зоя намекунад, гуноҳ намекунад. бисёр хуб аст. бинобар ин падарҳо ҳам гирон доданд. ақлаш ҳолӣ нест, ақли 40 солаҳо нест, ақли 50 солаҳо нест. ақл дига чо мекунед? ақл ҳамин беақлиш кади гуноҳ кунад, беақлиш кади дигар одама хонаша сӯзонад. бинобар ин ақл додан гиред, таълимам додан гиред, ҳеҷ гапе надорад. саҳобаҳо калонсол буданд, аз пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам таълим мегирифтанд. илм то қабр аст. маъал миҳбарати илал мақбарати гуфтанд имом аҳмад. имом шуди ҳолиам қаламу дафтар мегирӣ, гуфтанд ки ҳамроҳии рангдон то қабрдона гуфтанд. то рӯзи вафот илм мегирем гуфтанд. илм, ақл ҳар рӯз омӯхтан мегирем. лекин зана барвақттар гирифтан гирифтанд.